ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони канали Шодали Хурусонӣ. Инак барои шумо 10 сар така пешниҳод мекунем. Дӯстони азиз, тамошо кунед. моло хароб нестанд, ҳамаш хубанд. саломатишон, хурданшон ҳама тарафа соҳиб бушмега кафолат метиҳем. иншоалло ҳамаш хуб ҳастанд. тамошо кунед дӯстони азиз, худтон ямонташ моло хароб нестанд. 5 саруш ҳаминора а як сола гузаштаги уже мақсад қурбонида мешава. 5 таи дигаш ҳоли як сола шудагӣ нестай. дӯстони азиз, ин моло қарор дора шаҳри Душанбе, Ленинский район. рақамҳои соҳиби мола гап мезанам 917 83 52 38. ҳамин номерода занг бизанед. маълумоти бештара бо худтар бигирену мақсад бирен ая пеш бубинед. баракат кунед, гиред дӯстони азиз. ин молоро дӯстони азиз соҳибуш мега 1500 сомонӣ бо ягон сумми дигам муомила мекунем. мега ягон харидори хуб боша, ягон сумми дигам арзон мешава. дастсафкаш боша, дастсафкашам наздик боша мега, дастсафка мекунем дуртар боша. ишам маслиҳат мекунем. ба маслиҳат иншоалло мушкилӣ намешава мега дӯстони азиз. хайр дӯстони азиз, то видеои оянда дар канали мо меҳмон бошед. обуна шуданро фаромӯш накунед ва аз наворҳои нав ба нави мо бехабар намонед.